ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат, сарбаланд, хонобод тинҷ ҳастед. Хушомадед ба канали Бохтасти. Бародарони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, подписатсия кунед, поделитсия кунед, то ки наврҳои мо баҳри шумо наврҳои хубу ҷолиб бисёртар шавад. Бародарони азиз, яктаи лайка дареғ надоред баҳри ҳамин мол. Иншоалло ки дар ҳаққи бародароне ки дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд, комментариҳои хуб менависанд, поделитсия мекунанд. иншоалло ки дар ҳаққи ҳаматон дуогӯем. бародарони азиз, ҳамин мол ё шамоли дандони калон парфтагӣ нест, худаш гусала стойкаи хуб дора, ҳоҷати тариф карданаш нест. банчам партои ҳамин хел стойкааш ҳамин хелай. мол ғавсай. бародарони азиз, мол дар даруни боғ ҳуй хӯрдагӣ гаштагиай, нав банда дидагиай. на мо кам шаки дем оси қапи нетанаша. мол барои мол карданай, барои зот гирифтан, барои насл гирифтан иншоалло ки беҳтарин молай. сортаки хуби ина пеширам тамошо карпатош ҳамияй. бародарони азиз, гусалаи дандони калон парфтагӣ. биёд аллоҷа бор дандоно шойка. бародарони азиз, ина дандоноро бинед. дандонош ҳамаш дандони гусалаи дандони калон парфтагӣ нест. даст пой ғавси хушрӯ дорад. бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бохта, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. бародарони азиз, ҳамин мол ҳозираша шухака не ки иншоалло ки касе бара мол кунад, моли нағз мешавад. якта биқат бита иншоалло ки худаш пулаш ҷоша мегирад. ғавси мола тамошо кунед бародарони азиз. беҳад мола ки ғавсай арқана тамошо ки мол дарози да дарозай. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, мол беҳад мола ки базебакай ҳуй хӯрдагӣ гаштагиай дар даруни боғанда. бародарон ҳамин хел гуфтанд ки ҳамин мол даруни боғ да гаштагиай. нав банд кардем, мақсади ин ҳамин вақти хина кишид овардан 10 рӯз 15 рӯз оғилда бастагиай. яҳои кам субкаш як раҳгардиша тамошо кунанд. беҳад моли базеба бародарон аст. тамошо айрасани 3-4 метр навор кардаси. маста мол маста ки хӯрдагӣ чаридагӣ гаштагиай. ина бародарон азиз. банча сески бачаҷон. ҳамин мол худаш ҳамин хел гардани хуб дора, пешотанаи хуб дора. ягон ҷои чиш нест бародарон азиз. шид бигардон, шиқе бараки бигард. бародарони азиз, дар рақамҳои имо ватсап ҳаст. метавонед занг бизанед, тамошо кунед, бубинед, фикра хидотон дар зери комментария бинависед. навори хуб шаги мол беҳад моли стойкадори стойкаи молаби мошалло беҳтарин шай. гусала гида гусалаи бародарон азиз. дандон гуфтем парфтагӣ нест. нархи мол бародарон азиз, нархи дастрас 15500 сомон муомила дорад, доставка дорад. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, мол ҳуй хӯрдагӣ гаштагиай. молаки базебай адди чист адирия инами 10-15 рӯз соҳибиш гӯ ки масалан мол ла айсари замин хона овардагием. инами боришо да саҷдагида. онче ки аён аст ҳоҷат ба баён аст. мол ҳамаш стойкаш гарданаш биқай ҷадма ранги биқай стойкашам қай худованд ғинаҷиниш кардааст. занг бизанед, харидорӣ кунед. то наврҳои оянда худоҳофиз. бародарони ғариб мусофири моро барори кор сарбаландӣ хонободӣ тенҷи насиб рӯзӣ гардонад. ҳалол фаровон баракат дар касбу кор ҳаёту зиндагишон насиб гардонад. хусусан ҳамаи мо шуморо бародарони азиз барои рӯяст тавфиқи насиб гардона, ростгӯи ростқавлиро насиб гардона. бародарони аст ки аксарияти бародаро фикр мекунанд ки ба дурӯғгӯӣ ба фиребгарӣ мақсад зиндагиро мебаранд. зиндагӣ баростӣ ба ҳалолиша парвардигор ростро дӯст медорад. бародарони азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. то наврҳои оянда худоҳофиз.